Бародаро, салому алейкум. Инами кале ки мебинен да пеши ман ду бор Краснодар рафтагия да Русо 180,000 рублш гуфтагиан. Ман да связ да бромад ина Ростов на дан овардумш. Бародаро ки да Ростовин оғоз мед хитон медонен бачаҳо. Ина ма кардагим 7 моҳай и бе дору бе укол ягон чишона ма хӯрдагӣ нестам. Да Москва, Питер, Дубай да дорам бародаро. Номерошонам мемонам, иёра занг мезанӣ, дуру дуроз гап назанӣ. Да ватсапошон ай чор тарафи сарат сурат мегирӣ, роӣ мекунӣ, менависонӣ ки чанд меша, ответет мета. Қиматат гуфтан через ма мерои бародарҷон мегирам, меёрам ячи арзонтар корта буд мекунам. Фақат чӣ доруву уколе ки менависонанд ҳамаи вая бихӯрен. То што мисол сари ма ҳози ҳами хелам 100%, то што камтарай и ошибка будани химай бародаро. Аллоҳ шоҳида ягон дору уколошона нахӯрдам, накардам. Барои ҳамин чӣ гуфтанем бародарои химонанд қатъӣ ё мисол тоҷикиро намедонанд 1 соат гап занӣ. Ай чор тарафи сарат сурат мегирӣ, роӣ мекунӣ, нархша мегӯяд. Ин ҳами сари бародар як этап мешава 180,000 рубл гуфтагианд. Мо иҷо овардемш, корша иншалло ки буд кардем, хеле арзон кардем. Ба ҳамин хотир рақамҳо дар болои экран бачаҳои Питер, Москва, Ростов метавонед занг бизанед. Постоянни врачошон қатъитон да связанд. Аллоҳ ҳаматон нигаҳбон бошад.